салом ахмедов зодаи шаҳри хуҷанд буда имрӯз барои аз нав гирифтани шаҳодатномаи таваллуд ба шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри хуҷанд омадааст. синну солаш қариб ба 60 наздик шудаасту имрӯз чунин зарурат ба миён омад. ҳамон барои метрикаи барқарор кардан куҷо мондагӣ намедонам наёфтем барои барқарор кардан як рӯз лозим шуда монадага барои ҳуҷҷат даврдавӣ накарда тайёр карда монем ин маъфиати худом овард. ба гуфти Моҳира Нисо Умарова, мутахассиси пешбари шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Хуҷанд, барои аз нав гирифтани шаҳодатномаи таваллуд нусхаи шиноснома, маълумотнома аз ҷойи зист ва ариза лозим мешавад. ҳамчунин ӯ таъкид намуд, ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ 4 июли соли 2020 таҳти рақами 1706 қабул гардидааст. тибқи он гузоштани ном ба тифли навзод тариқи анъанаи миллӣ сурат гирифта, пасвандҳои ов, ова, ки дар насаб зикр мегардид, бардошта шуда, ба ҷои он пасвандҳои зод, зода, ён, ёр, фар, духт гузошта мешавад. пештар барои ному насаб ягон маънӣ набуд. ҳозире ки анъанаҳои миллӣ вагузор шуд, метавонем мо аз қисми падар гирем, аз қисми бобо гирем барои насаб милли тоҷикӣ кунем, ин бо беҳтар шуд. номҳои пештара бисёртар одамо мемонданд, номҳои табаралӣ мемондан, че мисол медидан ҳамун чизе ваҳо ном мегузоштанд. мисол ким чихе номҳои безед мемондан. аз замин ки мо китоби номҳои миллӣ мо тасдиқ карда шуд, номгузори арои китоби тоҷикӣ шуд, ин бо барои шаҳрвандон беҳтар шуд. пеш аз қабули қарори мазкур интихоби номгузорӣ ба ихтиёр ва таъбу завқи ҳар нафар вобаста буд. аммо ҳоло барои гузоштани ном ба тифли навзод ба шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ мувофиқа намуда, аз китоби феҳрасти номҳо номи мувофиқ дарёфт намудан лозим аст. дар ҳолати набудани номи дилхоҳ, номгузор метавонад тариқи почтаи электронӣ ба Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар пойтахти кишвар ҷойгир аст, муроҷиат намояд. албатта мешавад номе ки дар китоби феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ ном нест аст. масалан номҳое ки Асия, номҳои Осия, номи Мафруза, боз чӣ буд, номҳои Октам, Тимур, Дамир нестанд. бисёртар шаҳрвандон ҳамин нома мехоҳанд, лекин мо монда наметонем ин нома. ваҳо метавонанд шаҳрвандон ба Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳаст, метавонанд инҳо бо электронни почта инҳо метавонанд мактуб кунанд. бисёри шаҳрвандон ба ҳамин номое ки ман ҳозир ба шумо гуфта гузаштам, инҳо аллакай мактуб кардагӣ ҳастанд. ба номое ки ҳамин номи Асия, Осия, Ясмина ҷавоби радио гузошта шуд. ба гуфти намояндагони ин ниҳод, гузоштани як қатор ном бархилофи анъанаҳои миллӣ буда арбеасос зикр гардид. Моҳира Нисо Умарова, мутахассиси пешбари шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Хуҷанд, гуфт, ки аксар вақт номҳои пешниҳодшудаи шаҳрвандон ба Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавоби рад мегирад. ҳамчунин гузоштани номҳои ду асоса манъ карда шудааст. танҳо бо мувофиқаи Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат мешавад. китоби мисол Саид омдаги, Мухтор омдаги, мо метонем ҳар доша ҷамъ карда Саид Мухтор карда метонем. бисёри мани одамо Кумитаи забон ба мактуб кардаги номое ки инҷанда нест, китоби монда дар бораи феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ нест, мо фирсондем мактуб кардан одамо, лекин ҳамун дутае ки Саид Мухтор мисол шудаги ҷамъ оварда иҷоза дода шуд. дар шаҳодатномаи таваллуд маълумот дар бораи кӯдак бо ду забон, забони давлатӣ ва забони рӯзӣ нависта шудааст. ин имконият медиҳад, ки ҳангоми зарурат сафари шахс ба хориҷи кишвар бе мушкилӣ амалӣ мешавад. наздикони кӯдаки навтавлидшуда имкон доранд то муддати 3 моҳ шаҳодатномаи таваллуди кӯдакро аз шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ омада гиранд. дар ҳолати муроҷиат накардан ба сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, волидони кӯдак ба мақомоти прокуратура пешниҳод карда шуда чораҷӯй мешаванд. дар китоби феҳрасти номҳои миллии тоҷикӣ 4000 ном мавҷуд буда, аз он 2500 ададашро номҳои писарона ва 1500 ададашро номҳои духтарона ташкил медиҳад. то ин давраи соли 2020 дар шаҳри Хуҷанд 2260 нафар кӯдак ба қайд гирифта шудааст, ки агар онҳо ҳама писар бошанд, пас номҳои писарона аллакай дар муддати 7 моҳ ба итмом мерасад. агар номгузори бетакрор ба тартиби муайяни номҳои пешниҳодшуда ҷараён гирад, пас баъди як муддати муайян номҳои монанд дар кишвар зиёд мегардад. гузориши Саид Мухтор, Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.